қиссаи бозаргон ва тутӣ. бозаргоне пайи хариду фурӯш ба мулки Ҳиндустон рафтанӣ шуд. Вай пеш аз сафар аз наздикони худ мепурсид, ки аз сарзамини Ҳинд ба онҳо чӣ армуғоне орад, ва ҳар як кас хоҳиши дилашро ба ӯ мегуфт. Ин мард тутие дошт ва дар қафас нигоҳ медошт. Ба ӯ низ рӯ оварда гуфт: «Эй тутӣ, аз Ҳиндустон бароят чӣ орам?» Тутӣ гуфт: «Дар Ҳиндустон бисёр ёрону бародарони ман ҳастанд. Чун онҳоро дидӣ, дарди диламро барояшон гӯй. Эй бародарони озод, ки аз ҳавои биҳиштӣ нафас мегиреду аз шоха ба шоха меҷаҳед ва шодӣ мекунед. Ин ҷо ман ғарибу дар қафас маҳбусам. Маро ба ёд ореду фаромӯш накунед». Бозаргон қавл дод, ки гуфтаҳои тутии қафасиашро ба тутиёни озоди Ҳинд мерасонад. Вай ба сафар баромад ва дар боғистони шодобе тутиёни бисёреро дид. Маркаби худро боздошту пиёда шуд ва ба тутиён арзи дили тутии қафасиашро расонд. Ногоҳ тутие аз миёни тутиён ба худ ларзиду беҷон ба замин афтод. Аз ин ҳол бозаргон ғамноку шикастадил шуд ва гуфт: «Чаро ин паёмро расондаму сабаби марги ҷонваре шудам? Худо ин гуноҳамро набахшад». Бозаргон кори хариду фурӯши худро анҷом доду ба ватан баргашт ва ба ҳама наздикону ғуломону канизакон тӯҳфаҳо тақдим кард. Тутӣ аз даруни қафас пурсид: «Тӯҳфаи ман куҷост?» Бозаргон бо пушаймонӣ гуфт: «Ман беҳуда паёми туро ба тутиён расонидам». «Сабаби пушаймонии ту чист?» пурсид тутӣ. Бозаргон ҷавоб дод: «Ҳамин ки суханони туро ба тутиён гуфтам, яке аз онҳо ларзиду ба замин афтод ва ҷон дод». Тутии қафас аз нақли бозаргон паёми тутии мулки Ҳиндро донист. Ларзиду фурӯ афтод ва ҷон дод. Фиғони бозаргон ба фалак печид. «Эй вой, тутии хушхони ман! Дар боғҳои биҳишт чунин мурғро пайдо кардан маҳол буд. Вой бар ман! Чаро ин воқеаро ба тутии ягонаам қисса кардам? Дод аз дасти забонам». Бозаргон дари қафасро кушоду тутии беҷонро берун андохт. Ногоҳ тутӣ пар кушоду ба дуриҳо парвоз кард. Аз шодӣ мерақсиду меболид. Дигар озод буд. Бозаргон аз поин фарёд зад: «Ин чӣ фиребе буд, ки бо ман кардӣ?» Тутии озод аз баландӣ ҷавоб дод: «Ёри ҳиндустониам бо рафтораш ба ман ёд дод, ки худро беҷон вонамуд кунам. Тутии беҷону бесухан ба кӣ дар кор? Хоҷат туро аз қафас берун меандозад ва ту озод хоҳӣ шуд». Чунин буд паёми ёри дури ман. Бозаргон ҳайрону мулзам аз дунболи тутии хушбахт назар мекард ва ангушти ҳайрат мегазид. поёни қисса.